салом алайкум дӯстони азиз, инак шумо дар канали Рутежи қарор доред. Дӯстони азиз, хеле шуда буд ки рости гап дар канали Рутежи мо видео накарда будем. ай сабаби баъзе корубори зиёд. имрӯз мо дар бораи WhatsApp имрӯз ҳам гап мезанем, як видео мекунем. чӣ тавр историёи WhatsApp-а скачат карда гирифтам. имрӯз як программа ёфтем ки историёи WhatsApp-а скачат мекунад, дар худаш мегирад. Ними номи программа статус савер мебошад. Ними программа дӯстони азиз. Гапа кӯтоҳ мекунем. Рост дарини Play Market медроем. баъди дарини Play Market омадем, дар поиски менависем статус савер. баъди нависондан дӯстони азиз ними ша интихоб мекунем. баъде ки ҳамиша интихоб карда шумо мегиред скачат мекунед. дӯстон ман скачат кардаги тайёр кардаги мондагиам. баъде скачат ки кардем откритиш мекунем. интизор мешем камтар. баъде ки бародарон дуромадак дарини ҳамин чӣ нигаҳ мекунем, ҳичи неста из паражда картинка паражда видео ягон чи нест. рост настройка мерем. айдарини настройка мо мегирем автоматически сохранитша мекунем ки вақте ки дуромадем дар статус автоматик сохранитиш кунад. тамом, дига ягон ҷӯшна намерасем дӯстон. рост меоему откритиш мекунем дӯстон. баъди откритиш ки кардем рост медрояд дарини WhatsApp. шкала диде рост дарини история ма дуромадак. дарини история ки дуромадем я историяша дар ҳамиҷа мемонем, тамошо мекунем. чота интернет ишам тамошо мекунем ки ҳарду шавад. баъде ки ниҳоят шида ай сабаби интернетам сис будан мо стак мероему инида медроем. ин камтар рекламай шкала ки диде дӯстон ба фикрам ина омад. ин ҳамиҷада сохранит шид. кадом историяше ки тамошо кунед через ин программа сохранит мешавад. ина мо уже ядча тамошо кардем, рост омад сохранит шид ва уже автоматик дар галерея даже скачат шудаги тайёр ҳаста. бе ташвиш дӯстон, хоҳем инҷа як бор медроем бо ҳам Само چته؟ هیچی رضا بازت نفتنگ дӯстони азиз, уже видеоро скачат кардагия. саломат бошед. дар канал подписатсия кунед. дар ин канал оиди пулкоркуниҳо мепартоем дӯстони азиз. оиди программаҳои нав пулкоркунӣ, оиди сайтҳо, оиди ҳама чи қариб мепартоем. иншоалло худо хоҳад оиди чӣ тавр монетизатсия кардан дар ютуб ҳам насиб боша. иншоалло видео карда дар шумо мепартоем. майлаш хай дӯстони азиз, боқӣ дар амони худо бошед.